барномаи Рамазон 2026 аз телевизиони Диёр. мусоҳиба бо ҳоҷӣ Ҳусейн Мусозода, раиси шӯрои уламои динӣ вилояти Суғд, доир ба саволҳои рӯзадорӣ. ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи навбатӣ дар телевизиони Диёр ва инстаграм канали Диёр нуқта онлайн манзури шумоёни азиз аст. устоди азиз мегуфтед ки дар вақти рӯза будан хун супоридан ё банка барои муолиҷа гузоштан ин ҷоиз аст? خون سپاریدن، بانک ماندن این به داخل انسان دخل ندارد. یعنی از صوم ما دخله روزه میشکند از آنچه به داخل انسان داخل شود، آنچه از انسان خارج می شود و طهارت را میشکند. یعنی خون سپارد یگان ضررش نیست، یا که بانک ماندن وای هم ضررش نیست. روزش مکمل است، روزه را نمیشکند. тамошобинони иззатманд ба инстаграм канали Diyor нуқта онлайн обуна шавед ва аз чунин барномаҳои ҷолиб бохабар гардед. барномаи Рамазон 2026 аз телевизиони Диёр. мусоҳиба бо ҳоҷӣ Ҳусейн Мусозода, раиси шӯрои уламои динӣ вилояти Суғд, доир ба саволҳои рӯзадорӣ.